Духтури англисӣ мумкинай? Бигзар биши ку, ҷура. Чӣ шикоят дорӣ худат? Духтурҷон, ман не мефаҳмам, не гап зада метавонам. Бача, и вазъияти худат безебай ку? О, духтур. Так, ку шапката бигӣ, ман як бинам. Бача. Чикор кунам, духтурҷон? Ҳеҷ кор, ҷура. Михе дара айберин пӯш. Э, духтур, нахоҳ ягон илоҷиш набошад. Хата listening тарки ватан кардагиай, speaking хунукӣ гирифтагиай, калимадонит язва шидагиай, грамматика тамоман гепатит бешидагиай, ҷура. Духтурҷон, ба гуфти шумо ягон як қарак шанси дига ҳастай? Шанс ҳаст, ака, шанс камай, агар як курси лечения вазмин бигирӣ, ҷура. Чӣ хеле курс, ака, хов мекунӣ, на? О, 4 моҳ хов мекунӣ, ҷура. Майли, духтурҷон, барои ҳами саломатии англисиам ҳами чанд қай бигӯем, хов мекунам. Агар не, дорухата ай шапкаи профили ма бигӣ, палатаи English 24 да мерай, 4 моҳ хов мекунӣ, ҷура, тавобат мекунем. Бас соз мешавам, а, духтур? 400 нафарра лечение кардем, худа 401-умш мешавад, фаҳмидӣ? Хай, пай картат ша.